Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. So'zi Iskandar Xubi in kuduvi zalatoy Isolam ko'rdim nasib bo'lsa در yamada navozi aspay darozиш 4 metray pahmish 1.5 در yamida navozay chiqirish 1.5 kandagim chiqirish درش полный навози аспай поруви аспай айни алаф палаф овардам дар турш партофтам ина кадуи зарлатои би насиб боша ина ки ҳар як баргда як ти кардай ина ай суруш ина як баргай кудува ина боли барг кудуу бои тарафдагӣ баргай байништа кудуу бойни тарафдагӣ баргай кудуу ина бо ҳар як байни як барда як кудуу карда ина байни ҳар як барда як кудуу хушо авш карда баргош ҳар як баргай ки катай барни ҳар як байнои ҳар як барда як кудуу кардай бутташ ғавси хушувай бутташ нигоҳ ки чӣ ғавса мумкин иншоалло исро зур меша ани ям ранг ами кудувай золотояй иш охе накарда ки и ҳарҷо кардай кудуу ина дароси ҳарҷо ям кардай наки ма ҳамин ҳайрон шудам байни ҳар як барда як кудуу кардай дар шаҳри Казан Татаристонда